агар ки ҳаёт ту ба шанс наметиҳад, бо ҳамон шанса худат созӣ. худованд парвардигор одам ба ақл додагӣ аст. барои чи аст ҳамо ақл? барои ки одам худаша ёбад. дар дили ҳамин инсон меҳри ягон ҳунара додагӣ. як кас ба меҳри муаллимӣ, шумо ба дилатон меҳри барандагӣ додагӣ, як кас ки меҳри ҳофиз будана додааст. ҳамо ақла кор фарми аввал тараққӣ карда мешавад. пас чӣ барои шумо ҳамин як такон шуд? ан ҳозир мегӯям маҷбурӣ. якумаш маҷбурӣ буд, дуюмаш орзуҳои ман орзу мекардам ки Москва мехонам. ман орзу мекардам ки чӣ хеле ки набошад ман бояд ки шахси бузург шавам. ман мактаби миёна ки мехондем бисёр китоб мехондам, ман бисёр классикҳо мехондам. ман Фирдавсӣ, Рӯдакӣ, ман Ҷомеъ Саъдӣ, ман бисёр китоб мехондам. орзу мекардам ки ҳама хел китоб нависам. орзу мекардам ки ҳама хел ана орзу кардан бисёр бузургӣ ай.